Samsung Galaxy A6 Plus бародаро лайка ба шата бизаками телефон бишкана пеша кайс мо телефон хай чи мехари ака 1300 сом бай неш Samsung Galaxy A13 бародаро A13 нархиш 1500 сом неш Galaxy A02 бародаро нархиш 900 сом 800 сом неш Samsung Galaxy A51 нархиш 1200 сом неш Redmi 9i нархиш 850 сом неш Tecno нархиш зуб камерош ҳам хушуд бай нархиш 1400 сом дастафка бепулай ҳамаё бародаро коробка дора документалния магазин якай сепун ай ҳамаи дикунда бародаро арзона ӯз бо кредит мета бе фоиз мета бардарози телефонои ки зала овардагаем бардаро 50 та айфон овардагаем айфон 3000 сом ай кискадагаем бардаро тамошо кунед 50 та айфон овардагаем тамошо кунед лабой модель телефону аст бардарои TikTok да YouTube телефон тиҷаб за YouTube дан бардаро канал дорум да YouTube телефон тиҷа барфои тулчки бизанем бардарои TikTok шумо телефони сухтаги шикастаи биёрем болош сухтем телефони пачка кунед ино бардаро дар панои худо бошен кадом бардаро ай ғарибин мақсад чи телефони мегирен нем нархоша нигоҳ кунем бифаҳмем ай нарх наво телефон бардарои ғариб бо хабар шед ки мақсад дар Москва бисёр бардарои мо мехаранд меоянд ганда қимат мехаранд бениҳоят дар Москва қимат ай бардарои ҷамъиян якним баробар даже бардаро арзон метан 70000 мехаранд меорам бардаро 3000 сом зиёд намехаранд шуно ниё кирем бардарои ғариб мо барои фоидаи худтон мегем мақсад ай нарх наво телефону бардаро бо хабар шед марҳамат бардарои TikTok да YouTube телефон тиҷа бизанем да YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем бардарои марҳамат магазин якай сепун ҳам қирғанда ай ҳама дабо арзон ниё кунем бардаро нархора бифаҳмем хушун нархора фаҳмем ба пеши ман бем бардарои марҳамат